Модари нобиное канори бистари писари бемораш дар шифохона нишаста буд ва гиря мекард. Фариштае фуруд омад, гуфт: эй модар, ман аз ҷониби Худованд омадам. Раҳмати Худованд бар он аст, ки яке аз орзуҳои туро бароварда созад. Бигӯ, аз Худованд чӣ мехоҳӣ? Модар гуфт: аз Парвардигорам мехоҳам, то писарам шифо ёбад. Пушаймон намешавӣ? Гуфт фаришта. На, гуфт модар. Инак бубин, ки писарат шифо ёфта. Аммо ту метавонистӣ биноии чашмони худро аз Худованд бихоҳӣ. Модар лабханд заду гуфт: охир ту меҳри модариро чӣ медонӣ? Солҳо гузаштанд. Писар бузург шуд, оиладор шуд. Ҳамсарашро хеле дӯст доштамон. Рӯзе ба модар гуфт: модар, намедонам барои чӣ тавр бигӯям, аммо ҳамсарам намехоҳад бо ту якҷо иқомат кунад. Аз ин хотир аз дигар гӯшаи шаҳр бароят хона мегирам, унҷо ту иқомат кун. На, гуфт модар, нороҳат мабош. Ман хонаи пиронсолон меравам, унҷо бо ҳамсиру солҳоям бароҳат хоҳам буд. Гӯён модар оҳистакак аз дари ҳавлӣ берун шуд, гӯшае нишаст ва боз машғули гиристан шуд. Бори дигар фаришта фуруд омад, гуфт: эй модар, дидӣ, ки писарат бо ту чӣ кард? Ҳоло пушаймон шудаӣ, мехоҳӣ нафринаш кунӣ? На, гуфт модар, охир ту чӣ медонӣ? Фаришта гуфт: вале боз ҳам Худованд шомили ҳоли ту шуда. Бигӯ, аз Худованд чӣ мехоҳӣ? Медонам, ки биноии чашмони худро аз Худованд мехоҳӣ. На, гуфт модар. Фаришта бо тааҷҷуби зиёд пурсид: пас чӣ? Модар гуфт: аз Парвардигорам мехоҳам, то арӯсам барои писарам ҳамсари меҳрубону вафодор бошад. Охир ман дигар наметавонам ӯро нигоҳи бил кунам. Ашк аз чашмони фаришта сарозер шуд. Аз ашкҳояш ду қатра болои дидаи модар гузошт. Модар бино гардид. Чун ашкҳои фариштаро дид, пурсид: магар фариштаҳо ҳам гиря мекунанд? Фаришта гуфт: бале, ҳангоми ашк мерезем, агар Худованд бигирад. Модар боз бо тааҷҷуби зиёд пурсид: магар Парвардигор ҳам гиря мекунад? Фаришта гуфт: Худованд аз шавқи мавҷуди офаридааш бо номи модар дар ҳоли гиристан аст. Ҳеҷ кас ва ҳеҷ чизро наметавон бо модар ва меҳри беандозаи ӯ муқоиса намуд. Саломат бошед.